Все браты. Привет всем, друзья. Як ҷои хуб даем, як ҷое ҳаста, ки дараҷаи олӣ да бигирем ва ҳамун ташкил сусу кунем, як ҷамъ шем, ягон барем, як тамошои хуб кунем. Чӣ гуфтем? Як ҷое барем, як тамошои хуб шавад. Инам иҷа даем да, нигоҳ. Э, модарра дидем? Модар. Не, модар. Бигирен, ино ваюш кинем, гуфти ки як лайкҳоро мондан бигирен, як сарҷамъ шем, як передачаи хуб кунем. Чӣ гуфтем, бачаҳо? Ҷои хуб даем, як вай шавад. Мы решили пойти. Коля, Костя, Костя. Коля. Костя. Коля или Костя. Закружила голову. Надо прямой эфир. Ах, какая Женщина, ах, какая женщина. Нет, такую. Нет, такую. Бигем, ҳамун ташкилин, лайк пайкоро бизанем, бародаро. Мерем, як прямой хуб мекунем, як ҷои дидан мекунем. Ин ҷои таърихӣ, як хулоса ина. Вот. На ҷои таърихӣ даем. Вот и караоке. Вот. Это материца. Блин, Мама, такой да? тусовочный город вообще, да? Для нас. Не, ну просто сегодня Аромат духов, как мак, меня Вот. Ах, как сладко в нем тону я, как близки наши тела и безумно. Хулосаи гап. Давайте возьмем тук-тук. Тук-тук и на стойке. Таги ҳами омадаем. Чӣ гапай таги ҳамида? Хулоса, 28 одам шидаем ози нав. Ягон кас лайк наҷихда. Ку лайк пайгоро бихинад, фичем, яй сусу кунем. Ақаллан аз зали консертӣ барем, одам шо ба чахчах кунем. Чӣ гуфтем? Ба як гапу чап кунем, гуфти хумон. Я суҳбат кунем, куҷа чӣ гапа? Ина. Ина, мой друг Костя. Главный певец. Главный певец Костя. Почти как Сосо Кобзон. Мусли Кобзон. Это блогерица из России, да? Да. Russia. Russian или Москва. Москва? Москва, Волгоград. Волгоград. Сочи. Let's go. Волгоград. Волго. А, там памятник Да, Волгоград. да, Волга, Волга. Волго. Я Всем слышал. привет. Хай. Да, хай. У нас тут... А, ты уже показал? Покажи Да, им да, эту да, мать. да, говори. Мать это. Я забыла. Мать покровитель. Мать А мы сейчас прочитаем. По-таджикски модар. Монумент матери покровительницы. Видишь? На Всего группа, лишь 2000 ступенек впереди, и будет 6. на группа Что, пойдем? Запорожец и Молдаванка есть. Казахстан, Киргизистон, Узбекистон, Тоҷикистон. То 51 рӯз, 51 день прогуляем в Москве, Узбекистан, Таджикистан, Казахстан, Киргизистан. Все, да? Ну, Оренбург еще. А, Оренбург, да. Данный момент. Оренбург. На, Мы какой завезем Костю домой. город? Данный момент на какой город? Это Чебоксары. Чебоксары. А между О, прочим, да, а ты не да. хочешь сказать, почему твой друг не едет в Душанбе? А едет Чебоксары. Почему Какой друг? Он в Оренбурге выходит, в Душанбе. не Оренбург. едет. Не, а он работа есть, потом обратно едет. Да какая Там чуть-чуть, работа? чуть-чуть. Мы все Потом свои работа. работы бросили ради Не, не, вашего работа есть, потом едет. Таджикистана, понимаешь? О, мы еще live. Live. Покажи им этот город. Ну, город, город, о, йо, Город let's go, мечты. let's go, это Костя. А вон там вообще О. матрешки, ты видел? Да, да, едем. А то не пойдем наверх? Потом вверх. Высоко вон. Мерем хулоса, исом. Там надо. Они вон идут. Ин 150 касем, 6 нафар лайк зада. Ба ҳамун лайкҳоро ҳамун ташкилин, я ҳамун шавад, вай кинем, вай блогерица барои мо ягон суханои хуб кунанд. Ман урусиро аллакай ёд гирифтестам. А мы идем. Когда один месяц я по-русски поговорим, уже все, ови равон ворем, гап мезанам дига урусиро. Дига no problem. Ҳоли боҷа ҳамроҳмон ҳаст, ҳамроҳмонро мекунем, много друзья есть. Мекунем шумо. О! Друзья, ага, есть. Вот. Вот. Аз бебо ҳамроҳмонро бибинем, ӯ ҳамроҳмонам ҳастам. Ӯ ҳамроҳмонам ҳастам, ба ҳамроҳмон бирем. Ҳамун ташкил як лайк пайкоро бизанем. Ҳаракат кунем. Привет! Привет, мой Привет, друзья. Привет. Вот. Привет передай нам, мой подписчик. Гуляем уже Привет, который год. гуляем по Ой, который вечерним год. Чебоксарам. Чебоксары прекрасный Радуемся город. Теплой погоде, наслаждаемся Отлично, да. прекрасными видами. Да. Душмурат тоже очень счастлив, Душмурат что, вообще счастлив, что, да. что в России ему все нравится, каждый город как новый, да? А мы Да, счастливы, что вместе дружной компанией отправимся в Таджикистан. Да. Скоро будем у вас. Привет, Таджикистан. Всем привет. Привет, Душанбе. Таҷикистон интизор бошад, меоем албатта. 51 рӯз, 51 день после. О, ого! Костя! О, это другой! О, о, Костя, Костя, это хорошо, хай. Хай, кому мода мумкин нест, мо бояд усу бирем. Мода мумкин нест, мо усу мерам. И Костя. Аниора як бибинем, як тамошо кунем, баъд беман ихел бимонам шуморо. Кам кам прогулкаҳоро нишонтон бутум охи. Прогулкаҳоро. Эй, ин 156 касем, 15 касак лайк зада, лайк зада. Ҳама лайкҳоро бимонем, як ақаллан як 500 кас шем, ақаллан як 1000 кас шем, ки баъд чахчах кунем. И чӣ боша ғара? Ин як чиякошон ҳаст, айку. Ради бога, чим чӣ мегӯянд, кана мешунаи ба фикрам. Вот. Мерави. Мекем инҷа прекрасный айда, инҷа беҳад дараҷаи олӣ да инҷа. Чубаксари, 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 Чубаксари. Хайна. Инҷа да 0 ба 0. Инҷа да қати сагаш 0 ба 0. Ахираш сагаш хушрай дидӣ? Собака нормально. Собака это. Костя, давай танцуем. Эй, бале, ха, вот. А, еще вот так. Вот, хоп, хоп, хоп. Ага, опа, опа, ага, Это нижний брейкданс. Ага. Опа, хоп, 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 ана. Костя, ради, на, покза реп рақс мекунад, реп, реп. Страдать и плакать не буду. Просто все, уходи. Хватит от мух отбиваться. Скоро Как на мед. Чё? Не, духтар мада дил бой додод, просто так, ма бай Нормально, накардам. что там про меня говорит? Да, эта девушка гуфтум, это говорит. классный, на меня гуфтум, Обосрался. сердце дай, на, я не, я Говорит, ты такая гуфтум дил шадод, ман такая нагирифтум, хеле. Вкусная, как матрешка. Я человек не врешь. Нет, ты такая в теле, как матрешка. Ох же эти Тебя можно- трудности перевода. Вот. Или какая собачка? Это не собачка, это Натуре собачка. А, это корейцы давай едем выращивают. фото. Корейцы выращивают. Пойдем фото на собаку. Мне не очень нравится. Как-то как-то неприлично. Не, натуре Ой, сагаш сколько лайков там. Знаешь Лайк, что, лайк, тебе лайк. надо это камеру протереть. Зачем? Начинается. Давай, Доставай свою фуфайку. давай. А, камера. Хача бе я минут бесем бачо камера ғаж бедай тоза кунем, бахшиш, Костя ҷон. Да не там камера. Вот. Это мутновато. Пожертвовал своими Вот. мускулами. А луна, Ушанши. луна ты показывал? Подожди, подожди, вот. Вот это нормально, вот это как блестяще видели. Как зеркало у тебя видели. Ана ки кам-кам бухонима мешава. Ой. Очень, очень. Очень, очень красавица. Ана ка комментариёро кам-кам мехонем, як кам-кам ку савол ҷавоб кунем. Чӣ гапай дар рӯи дунё? Русиро ман 100% медонам. Некем ки гап назанӣ, гап назанӣ, фаромӯш мекунӣ. Ман чанд сол шуд, дигар гап назадем ба забони русӣ. Да, биг тупагуб, тупагубен кибичок, убега бела гупа бела тупа. Кам-кам ҳамҷа репетитсия кунам, забони мӯй шавам. Да, да, есть. Мулло Мирзо Мулло Мирзо Муҳаммад Маҳмуди мири мо чӣ хел Мулло Мирзо Муҳаммад Маҳмуди мири мо аст, ки аз Мулло Мирзо Муҳаммад Маҳмуди мири шумо Мулло Мирзо Муҳаммад маҳмудтар аст. Чалпак чалабу чалаб лабу лаб чала чалпак. Вақте ки забони русиро гап намезанӣ, гап намезанӣ, вай ҳам мехелай рус мешава, мерава. Як вақто дар ёдум аст, ки ҳамин соли 2019, ҳам пеш ай коронавирус омада будум, ҳама ҷо худам мерафтам, худам тоқа гап мезадам, мегаштам. Ин айка ай соли ҳамун дига гап назадем, гап назадем. Забонам туғри мефаҳмам, ки чӣ гуфтаеста, чӣ мехоҳам, ҳамаша мефаҳмам, лекин забон намегардам. Вале мо якду саҳнача кардем дар Инстаграм, ҳама хеле саҳнача накохи меган. Ҳар як кора мани бердиш бест, мани бердиш бест. Мақсад ки ман нақша қати кор кардам, ман 51 рӯз вақт дорум, айрӯи нақша кор карда, ягон чизи хуб кунем, ки оянда дар охируш ҳамон як чи маънидор, як чизи хуб бурояд, як чизи хуб боша, ки шумо тамошо кунед, бинед, ки тоҷикҳо чӣ хел ҳушёранд, дар мобайни 10 рӯз, 15 рӯз чӣ хел русиро ёд мегиранд, забони русиро чӯ ба ёд бароман моҳош хати бестанд. Неке миҷадам ём ҳушёрш ҳаста, яна духтара хати моай аллакай тоҷикиро чанд калимаша медонад аллакай. Да, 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 пойдем. Хулоса, номи маро фаҳмидаед, ки Дон Жуан гуфтанд, амром Дон Жуан гуфтанд, навистай даромадай чира кризиса ёфта, ҳогиза аз ёд када, кризис, кризис мехонам. Телефон дорум, баланс надорам, хона дорум, палас надорам, арӯс дорум, чалла надорад, тангем дорум, бензин надорам. Унҷа аллакай хондааста. Ин хеле шустряко ҳастам, ин хеле ҳушёр ҳастам, ки унҷа ёд мегиранд, даро мехонанд. Дӯстмурод, ҷавоб те ку, бародар, чӣ нависта боше, бародари ман? Мерседес Бенз чизе гуфтай, ман нахондам. Кулоби. Зинда боше, ҳазор раҳмат, акай Дӯстмурод. Сози хуби дар чои худат. Айни ҳол дар инами пеши ҳайкали модар Чуваксари меган. Чуваксари як шаҳрҳои Москва. Чуваксари, Чуваксари это ким кам шаҳри Москваи. Хулоса, о, это классно. Поправлю, поправлю. Не, хорошая, но кривовато. Немножко пизанская башня. Хоб, хай, инами ранги инами дӯст шудем, как сестра, как друг, как один семья, да. Как теща, Да. только лучше. Один семья. Мы через месяц уже будем все тут родные. Братья, сестры, Да. семья. Мақсади ин барномае ки моро ҳамин барномада роҳнамоӣ кардем, мақсад ҳамин ки мо шиносем, бибинам якдигаримонро, бишносем, бидонем чӣ гап рафтеста, чӣ кор шудеста. Мақсадмон ҳамин, мақсади ҳамин одамое ки ташкил кардем, ҳамин. Чӣ хеле ҳайкал инҷа да, ина консерт ай, ба фикрам, группаан, чиян ё мураж чӣ боша, мураж 19 июля, ин ягон группаам, ба фикрам, ё ба фикрам. Хай, хати хайри хуш кинем, ман рафтан бигирем ҳамон субо ин ҳайкал, хати хайри хуш кинем. Инам ҳамроҳи мо, не, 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 ҳамроҳи мо нест. Здравствуйте. Нормально? Нормально, вот. Привет. Ты откуда? Я отсюда. Сюда? Да. А, нормально. Ну, друзья. Ира. Или Ош? А, Ош, не не, Ош. не, Душанбе. Душанбе. Бале, да. Тарак Wi-Fi гирифтагиам. Wi-Fi му. Это же на Бог. Хайр, панотон ба худо. Бо иншолло ки алоқадем, ҳар ҷое ки ҳам вай рафтум, бо суҳбат Они, кардам. наверное, нас Гап нест.